صبح خیر تماشابینان عزیز و اساس اومدگیم دخترکو акция рафтестай алия шобда ина доми ёвар ва дан асос ҳози як мошина баъд бо зербиноша машмо нишон метим ина алия шоб ҳам либосои кӯдакона ҳам либосои занона беҳад сифатҳои олӣ дора акция рафтестай ҳамашда марҳамат метавонен бо биёен аз наздик худтон бинен ин якум мошинашай тамошобино ҳози зербино мефроем бовар кунед зербино шонда ҳам қадар магазини калонай ҳам интихоб васеай ҳам пастени билё ҳам ина нигоҳ кунед халатакора бинен турецкиан двойкачо ҳамашда акция рафтестай духтаро ма хостум пурра шумода абзор карда нишон дидим шумо дигар наворорам нишон тамошо кунед пайгирӣ кунед духтаро боварӣ дору маъқултон мешава ина размерои подростковӣ мепурсанд духтарона писарона бовар кунед ина инҷодам қодвойкачои фасон доранд ҳам размерои майда ҳам подростковӣ костюм брукои джинси хушрура подростковиёра 350 сомон кардаган 500-600 сомони буд 350 сомони кардаган спортивкоям ҳамихе духтаро 280-250 ки аму подростковиёе ки 500 сомастайко ҳамунояй инам хеле акция кардаган арзон инчунин двойкои туркии занонарам арзон кардаган 550-600 сомон двойкое ки 800-900 сомон буд ҳамуноям ҳамаш арзон шудагай дастархон дорам пастени билё доран нижни билё доран пижама доран хулас ҳамаи чира шумо метонен аз алия шоп харидорӣ кунен дигар оликора пайгирӣ кунен ҳатман бо ҷудогона ҳамаша нархоша фаҳмондагием тамошобинони азиз алия шоп омадагием нигоҳ кунен дохили ин нуқтаи савдора бинен ҳама чизи либосои ҳам кӯдакона ҳам занона ҳастай ҳам пастели билё чизе ки хоҳен ҳаст аксияи калон рафта истодаи тамошобино дар алия шоп нигоҳ кунен анамин намуд худичои фасони ино ҳамаш бренди зараи турецки тоза 150 сомон буд 120-130 ҳам хеле акция 100 сомон ҳам хеле акция сар додаган ина либосои нағз сифатҳои хуб харидорӣ кардан хоҳен ҳам подростковӣ ҳам размерои майда ҳатман як маротиба ҳамин алия шоп биёенда маъқултон мешад ина ҷинсо чанд пулай 120 ино 100 ина бинен чихо хушрӯчанд сифатҳои беҳтарин аксияи калон тамошобино ира бинен чихо хушрӯ борои бо сифат эксклюзив мисол ҳар ҷода ин моделҳоро ёфта наметонен леки алия шоп биёен ҳастай чизе хоҳен духтарона писарона ҳама намудуш аст ай брукотон чанд пулан ҷада брукчоошам ҳаст мана 100 сомон брукчои ҷинсакои туркӣ ва дар асос доми ёвар тамошобино магазини алия шоп зербинош дар алия шоп беҳад калонай магазиниш дар зербино ҳатман ки омаден ворид гашта як маротиба аз назар гузаронен беҳад интихоб зиёдай ин тарафа биненда духтаронаошам ҳастай ай духтарона чанд пулай ман аз ин тараф 120 хушрӯану хира бинен духтаро худичои фасон мана марамат ҳама намудуш ҳастай аксияи калон рафта истодай 100-120 ана ино 60 сомон мана 60 сомон борошон ҳамаш туркияи тамошобино ина бо омада як маротиба сифатҳошона бинен муқоиса кунен ҳама тарафа баъдан метавонед ина бомбирошона бинен бо чихо хушрӯ баъдан метавонен ки харидорӣ кунен тамошобино касоне ки имконияти омадан надоранд ман рақамошона мегузорум марамат нависен доставка дорена хе двойкачо ҳаст ина двойкора бинен 160-180-140 сомон шудагай мана чандта расветкаш ҳаст шимпиракура диден чихо хушрӯ айн поён будагиё чанд пул ино хучон тоқайн ино мана 100 сомони диден 140 буд 100 сомон шудагай размерои подростковӣ ҳастай диден ҳам начосдор ҳам беначос 2 нитка 3 нитка ҳама намудша меёбен ва духтароира бинен алия шоп да ҳам қадвойкачаи фасон ёфтам ҷинсовкаи хушрӯ ино то подростковира ҳаста размер 500 сомон буд ҳози акция рафтестай диден духтаро чихо хушрӯай 500 сомон буд ҳози акция рафтестай алия шоп да 350 сомон шудагай анамихе двойкачо бо ягон намуди дигаашам ҳастай
من و اینا بینین این خودش توقعه نه اینا توقع. اینو چند پول؟ اینو 300 بودن تاجه هزینه 200 میتی. اینا 300 سومونی بودن نخ کاستیمای اکسکلوزیف نیابچنی خوشرو. انا مینا هزی 200 سومونی شدگیان. مرحمت علیا شوب در ودان اساسای دومی یوور یکموشیونه ای زربینوش دایه. اینجا دارم انتخاب بسیار ای دخترها باور کنن هم دخترانه هم پسرانه رزمیروی از همین نورجدیان سر کرده تا پدرسکوی را میوبین حتی خطان در زنهای عزیز کرتای فسانی ترکی و دوبای هستی نه اینجا بود ویکو هستی من مرحمت نه دویکا چویم خوشرو انا این نموده ترکیه 450 سومونه ها شد 300 سومون شدگی مرحمت بیاین این اینجا بونی گکنن کاستیمای جینس هستی هر خیلیش نرخشون از 150 سومون سر میشده من ترکیان مرحمت بیاین از نزدیک ببینین کسانی که میکنیتی اینا 120 من ترکیه اوریجینال کسانی امکانیت اومدن ندارن مرحمت نویسین رقمشون هست در روی اکران نویسین دستافکتون میکنن پلاشوفکو هستی سپارتیفکو هستی هم دخترونش هم پسرونش من مرحمت اینا بینن اینو چند پول اینم اینو 120 شده گیوزه 160 بودن شروچه اینم بینن 120 سومون چند نمودش هستی من به حد خوش رو магазин я намуд калонай духтаро ҳамаи чӣ дорад бовар мекунен ҳамқа арзон кардагиан борои босифата марҳамат биёен ин платьёро бинен духтарако ина эксклюзивни платьёчаҳои фасон дар алияшоп ҳастай духтаро ина минора баъзан сайтода 900 000 мефурӯшанд алияшоп да акция рафтестай чандӣ карден 500 сомон кардагиан марҳамат 500 450 350 сомонаш ҳам ҳастай ира бинен да интихоба бинен ина комплекта бинен хам хушроя духтаро ҳамаи чӣ дорада шляпача ҳам дорада ина платьюшка ҳастай болопӯш ҳастай баъд бо шляпаву дигар чизои ҳам дора хулас ина беҳтарин вариантако ина иноша бинен ха хушроян ино чанд пул ино 400 сомон духтаро размеро аз ами размери майда сар карда то подростковира ҳаст мана хе калонушам ҳастай ана палтоҳо ҳаст иёра бинен и комплекта бинен чӣ хушрӯ и чӣ дора ки ҷон сумочка шватиша палто дора платья палто платья сумочка чанд пулай ино 700 буд бо скидка шудан 600 и 500 метем ина диден 700 мефурӯхтан ҳозир 500 сомон шудаги 500 сомонда ҳам платья ҳам палто ҳам сумка мегирен ина намудуш аст хулоса алияшоп дай беҳад либосакҳои фасон ҳам духтарона ҳам писарона барои шумо пешниҳод шудагиай бо нархҳои хуб марҳамат биёен вадан асос доми ёвар якум ошёна алияшоп и ҳозир айни замон мо дар зербино шонаем аз ами якум ошёна сар карда зербино метавонед дохил шавед тамошобино иҷа ҳамқа калона ира бинен ҳамаи чӣ доранд диден размерои подросткови размерои майда ира бинен чӣ необычный хушрӯчай доставка доранд агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд ина двойкачоям фасона ҳамаи чӣ ҳаст охи бинед инаи чанд пулай ира бинен чӣ хушрӯча безрукавкая 150 сомон марҳамат юбочка кати мепӯшонен куда фасонак мана иҷода ҳамаи чӣ ҳастай сиёҳ ҳамаи цветошам будая ҳамаи расцветкаош ҳаст духтаро биёед як борак биёен тамошо кунен маъқултон мешава инаи двойкачара бинен охи қа хушрӯча и чанд пулай 400 сомон туркияи необычный бисёро мехоҳанд як чизе кӯдакшон дошта бошад ки дигарон надошта бошанд алияшоп биёянд анами хеле либосакҳои фасон бисёрай мана марҳамат ҳозир ҳамашда бо акция рафтестай метавонен бо нархҳои дастрас пайдо кунен ана иҷода бо ҳаст двойкачо спортивко иноро чандӣ карден 280 чиха хушрӯанд духтаро ира бинен мана марҳамат ҳамаи фасонош ҳастай то размери ами 16 солаям мешавада марҳамат биёен духтарона писарона ҳама намудуш ҳаст начос дорош 300 сомон
ва тамошобино медонен чи Алия шоп омадагем бовар мекунен инами бархатои оригинала ма дидам нигоҳ кунен тамоман фарқ мекардай. Ино 2000-ан ҳози акция рафтестай 1500 сомонӣ кардаган инами бренда и Халифа коллекшн бренди Дубай худшай як бор биёен биненда бархаташ ҳама тарафа фарқ мекуна духчам аҳамиятен фарқ мекуна 1500 ана баъдана ин модело диден кори дастӣ рафтагай ҳамаш беҳад украшенияш хушрӯ ино 2000 будан ҳози 1600 1700 кардагиана ана баъд ина модела як бор бинен духтаро ҳамина дар Балх буда ана некем и бархатчай королевский бархат ҳамаш ҳами бренди Халифа коллекшн мана сангчоша бинен бархатча бинен чихо хушрӯбай Алияшоп дар ваданасосай ана ин нигоҳ кунен и 1700 буд 1300 сомонӣ шидагай Халифа яма Халифая бренди Халифай мана марамад як бурак биён аз наздик биненда мефаҳмин хутон дар ваданасосай Алияшоп доми ёвар якум ошёна мо зербинош даем тамошобино марамад омада аз наздик биненда ҳам хушрӯвай бурошон ҳам либосои кӯдакона доранд ҳам занона бори Дубай ва Туркия ира бинен ишаишта хушрӯ бархат бисёр доранд тамошобино моделошон беҳад зиёдай интихоб васеяй як бор ки омаден мебинен хутон мефаҳмед ки сифат чӣ хелай рафтестай духтарако бехабар намонен аксияи калон сардодагай Алияшоп нигоҳ кунен анами куртои ҷазлайни туркира бинен моделош чихо фасончаяй аксия эълон кардагиан 1500 мефурӯхтанд ҳози дар аксия 950 сомон шидагай ина барои ид метавонед анамихе куртои фасони Дубай заказ кунен духтаро биён ё ай наздик бинен боварӣ дорум маъқултон меша ҳамаш кори дастӣ рафтагиай ира бинен изарчам чихо фасоная ангош баъд ина модел пуштагира бинен худ чихо хушрӯай танада марамад размеро ҳастай касседа дар корай 950 сомон шид куртои 1500 шитоб кунен духтарои ҷада интихоб зиёдай куртои туркӣ бисёр доранд Дубай Туркия бисёрай ҳамаша аксия кардагиан ваданасос дай магазини Алияшоп доми ёвар тамошобино доми ёвар якум ошёна марамад Алияшоп ма рақамашонам мемонум касоне ки имконияти омада надоранд бинависен доставкатон мекунанд иҷода двоечкоям ҳастай мана турецки двоекои хушрӯ ино ҳеҷ чӣ намешаванд 700-600 кардагиан диден ана инош 550 ино тоза туркиян духтаро марамад касе ки мисол аями модело гирифтагай хичон медонанд ки нархи аслии ҳамино чандӣ буданд марҳамат ҳеҷ намешава ина материалош дига мешава на сангчоошон беҷо мешаванд хулас ҳама тарафай и двойкаяй хушрӯа и чанд пулай 600 сомон марамад инам ҷара биненда ҳамаш куртои Дубаю Туркияй мана модел беҳад бисёрай шумо омада аз наздик тамошо кунед бо нақстар мешава ина двойкачара бинед и чанд пулай 650 сомон мана арӯсако ҳатман ҳамин нуқтаи савдо омада як борак тамошо кунед мехостагӣ куртоотонам меёбен распаковка кардестем тамошобино як пастелни билёи фасони кӯдаконара дар Алияшоп як бор биненда чихо хушрӯ сифатҳои беҳтарин нигоҳ кунен курпа дора андоза чиз ҳам курпаи тунукак мешад зимаи лета метонем кардани хел бинен курпа дора покрывал ҳам покрывал меша ҳам курпа ана навлучка чандта дорад дута дорад якта навлучка дора простин дорад тамошобино ина курпа дора ира бинен вайша простинша бинен чихо хушрӯишам рисунка доштая мана марҳамат каседа дар корай Алияшоп омадагимам қапастелни билёи фасон доштиян и бори гуанҷо оригиналошай 250 сомон духтарона писарона ҳама намудуш ҳастай духтаро марамат боварӣ дорум маъқултон мешава ина туҳфа бурданиен барои фарзандотон гирифтаниен ҳатман Алияшоп омада тамошо кунена материалша дидеда намхе ва яй хушрӯвай пахтагия материалошон пахтагӣ ана баъд ина ино чанд пулай мана ино 400 шудаги не ина
мана ин اینو 200 اینو 200 сомон. 200 сомон до дамаш 250 сомон лекин اینو сифаташон зур духтаро аляшоб омадагем тамошобино борошон ҳамаш необычни буракҳои хушрӯ гулчин карда овардагиам барои шумо марҳамат метавонед шумо низ биёен ва дар асос доми ёвар тамошобино якм ошёна даяй як бурак биненда пастенли билёра чихе хушрӯвай вайра бинен охи чихе хушрӯ ҳам гуанҷӯай ҳам турецкӣ мана чанд намуд моделҳои фасон мана ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ ана ваё чиянд болиштан болишта кам отдел мешаванд ҳам болишта вай чанд пулай اینو 150 чанд ҳам болишт мешава ҳам отдел духтаро марамад ина ду одама пастени билё ҳаста як одама кудакона ҳамаи чи ҳаст айно покрывала на اینو چند پول؟ اینو 180 180 اینا دیدین چقدر خوش رو چای من این نموده بینین وای را بینین چقدر فسونای ای چند پولای؟ من این 700 بودن 500 میتیم اینو نه 700 شده بودن 500 شم سامون شدن این ای کودکونش معقول شد ای را بینین دخترو اینو هم خب وشفکان خب پوچه‌چوش هم خب رومادگی اینو слишком زور اینو 400 сомони اینو همش وشفکای вишивка ина чанд цветаш ҳастай духтаро марамад кудакона пастели билё размерои калон мисол ду одама як одама чизе дар корайтона аляшоб биёен як борак биненда курпош покрывалош ҳамаи чи ҳастай ҳам кудакона ҳам размерои калон мана бинен интихоба бинен охи чихе васеяй иҷада полотенцаву дигар чизоям будая мана ҳамаи чи доранд аляшобда дастархон ина дастархонои хушрӯ доштиян и полотенцара бинен қафасонае и чанд пулай баня ина 120 сомон будан ира бинен хатиш маълумай чи хелеай 90 сомон кардагиян мана ҳамаи рангош ҳастай а дастархонатон чанд пулиян ина инҷо бисёр будай дастархон нархҳо ҳар хелай диден ай размерошон вобастаая мана нигоҳ кунед ай 200 сомон турки гуанҷӯ мана дастархоноям туркию гуанҷӯ тамошобино дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯвай вақт дошта бошен духтаро як бор ҳамин тарафи ваданасос биёен доми ёвар аляшоб як бор ира тамошо кунен охи магазина бинен чихе калонай зербино дай подвал даяй ҳамқа хушрӯ бори зур арзон кардагиана борои босифат гирифтанӣ бошед медонам ки бисёре борои босифат чӣ хушрӯ мекованд биёен тамошо кунен тамошобино як нуқтаи савдо омадагим шумо дам тавсия метим нигоҳ кунен двойкачиҳои туркӣ ин амҷо чизе ки мебинен турецки оригиналай ҳамаи ҳаминдора копия люкси вай кардагиан ӯзбекистон кардагиан не ки мина оригинал дар кортон бошад турецки марҳамат аляшоб биёен бренди ҷазлайнан инами ҳамаш ҷазлайнай нигоҳ кунен охи чихе хушрӯай двойкачиҳо ино чанд пуланд мана 850 сомонӣ будан 600 сомонӣ кардагиан ҳамаш турецкиян турецки фарқ мекуна охи духтаро як бурак биёен хитон биненда сифаташ беҳтаринай мана ина иёра бинен мана иёра бинен охи иёям ҳамин нарха 600 сомонӣ ина двойкачиҳои фасони туркӣ гӯен мана ин намуд 500 сомон мана турецки 500 сомон анеҷада бо халатошон ҳастай куртапочош ҳастай ҳамаш турецкай аляшобда мана оригинал дар кор боша биёен аз аляшоб пайдо мекунен ваданасос даян доми ёварда тамошобино аляшоб якум ошёна ҳам якум ошёна ҳам зер бино даян бовар кунен интихобшон хеле зиёда ина хел халатҳои туркиям ҳастай хеле зиёд ҳама намудаш марҳамат иш аишда хушрӯвай борошон иш аишда хушрӯвай иҷада мисол бор бисёри бадай мо ҳамагӣ як чанд донаша нишон додем шумо вақт дошта бошед духтаракҳои хушрӯ нависеншона ё ки биёен аз наздик як борак интихоби инора бинен хутон мефаҳмед мана иям ҳам 600 кардена манам 600 сомон мана хушрӯ туркӣ дар ҳақиқат ҳам худаш аллакай маълумай дидан кати мефаҳмен ҳам сангҷошон ҳеҷ намеша баъд ё медонен ку якта мегирен чанд сол мепӯшен ино ҳеҷ чӣ намешаванд духтаро на сангҷош на материалаш
و دخترای را ببینین چه خوشرو شلوبکای فسونی نوینکا مدلای 2025 نه من مرحمت به حد خوشروی سنگچوی نبینین همش سواروفسکی توزه شلوبکای удобний سبوکا که خوشرو هم شلوبکاش هسته هم مکاسیمکاش هسته هازی علیاشوب اومدگیم دخترو مرحمت شما نیز میتوانین بیاین از نزدیک ببینین اینا ببینین انتخاب چقدر زیاده مرحمت اینو 220 سومون برای پادپیس کنیم 220 سومون کردن اینو را چند کردین مکاسیم را 250 انا مکاسیم کوشونا 250 سومون مرحمت دستافکا دوران دخترو خواهن بنویسین دستافکاتون میکنن خواهن ختون بیاین وادان اساس دومی یوور تماشابینا یک ماشینا علیاشوب مرحمت محقولتون میشه و اینو چند پولن لودچکوی قخشروان مانا بینین چه فاسون 250 سومون ای مکاسیم کوچی یوشم این خشروان مکاسینان کومو 300 سومون بودن 250 شدن 300 بودن 250 این اینجا بوشلوبکو هستن من اینویم خوشرو 200 اینا سومون همشون کچستاشون من در حقیقت هم خوشرو دخترو ای چه خوشرو ای چند پول اینا 200 میتونم من ببینین 200 سومون میتین اینا ببینین چه خوشرو دخترو مرحمت یک بورک بیاینده از نزدیک برو را ببینین باوری دارم محقولتون میشه جدا با همه نمود شلوبکوی هم هسته اوریجینالش این شلوبکو رو چندی کردین من شلوبکوشونم 250 220 همین خیلی هر خیلی نرخشون هستن باری اوریجینال تماشا بینو اینا همشون ببینین سواروفسکی کمی من مرحمت شش تا خوشرو شش تا خوشرو عروسکو جای شما یای براستی بیاینده باور کنین از امی خلات سر کرده با نیجنی بیلیو و پیژاما و پاستلی بیلیو همه چی میبین کرتوی خوشرو خلاص همه چی است انا ایجاده با سومکا چوی خوشرو بوده من سومکو بسیار رای اکسکلوزیو نگاه کنین ای را بینین ای پرادا چو را بینین دخترو یگون جدا خیلی نیست لیکن نقطه سودا داش ما پیدا میکنین من لباسکای کودکانه هم هست ببینین همه چی از علیاشوب با نرخوی خوب پیدا میکنین اومده نمیتونید نویسین دستافکاتون میکنن پلایت خوشرو وردین دخترای را بینین علیاشوب ده باری نوینکا اومده عجایبات فسانای اینا همش کاری دستیه پیشکش من استیناش بینین خیلی چه خوشرو دخترو سانچوی را بینین یا بوچنی فسون مرامت باری نوای دیگه سویتوش هم هسته از داخل بانتیک دارد شما میتونین ای تو 60 کیلو توش رزمیر 60 میشه ده تو 60 رزمیر میشه مرامت بانتیک شختون میتونین که شوتر کنین خلاص به حد مدل فسونای من او سویتش هست من ای سویتش هست عثمانی دیگه سویتوش هم هست نرخشون چند اینو نرخشون 1200 بودن 800 من 1200 سومون بودن 800 سومون کردگن در علیاشوب مرامت بیاین و در اساس دومی یوور تماشا بینو یک ماشینا علیاشوب من رو برای نمیدومای مرامت اومده از نزدیک بینن انای ترویکاچوشون دا گپ نیست باور کنین ترویکاچا عجایباتای من مدلی نوی نو اینو چند پول 1300 یک نیم هزاری بودن 1300 سومون کردگیان من مدلکوی نوینکا از این سیوشم بدای دیدین اینا اکسکلوزیو بسیار میپرسن چیزایی که دیگران نداشته باشن علیاشوب بیاین در حقیقت هم براشون کم یافته براشون هم خیلی گلچین کرده آوردگی نه که در دیگر جا نباشه اینم خیلی برکوی فسون تونن از اینجا خریداری کنن اینا ببینین کرتوشون هم مال دبی دارن هم ترکی باور کنین شش خوشرو بعد برندو که اساسا برندوی با قوت که کار میکنن چند سال شده شما فعالیت میکنن من مرحمت شما یک بورک بیاین دست صفت بروش نبینین و دخترایی را بینین از این طرف بستن یک ده ای را بینین چه خوشرو ای چند پول فسونه در حقیقت هم خوشرو 1500 ای تماشا بینا خلیفه کلکشن من به حد برندی با قوت ای 1800 پایون نیستن این برند بایش نرخی کرتوش اینا 1500 کردگیان من استینک شبینه نخوی چه خوشرو برخطش عجایباتای من دخترو نوار دخشرو نامده است بگومانم لیکن شما نویسین صورت میپرتوین تو نه یا بیاین یک بورک تماشا کنین معقولتون میشه و بروشون من برای فسان خوشرو برای شما در علیاشوب